чаро баъзе мардҳо золим мешаванд? ҳақиқати тарсои мардона. бисёр вақт ҳамун мардҳо то зан гирифтан хеле мардои хубанд. ин қадар характери бад надоранд. вале вақте ки оиладор мешаванд, хеле мардои бад, хеле мардои сахтгир, хеле мардои назоратчӣ мешаванд. ин чанд сабаб дорад. яке аз сабабҳош аз занкалон шудан метарсанд. бале, дар ҷомеаи мо лақаби занкалонӣ ин хеле лақаби нангин аст барои мардои мо. аз ҳамин сабаб ки яке агар ман суст монам, яке агар муомилаи хуб кунам, ин зани ман маро зери по мекунад, ман падкаблушник мешам, ман занкалон мешам, ба ҳама дар ҳоли ман механдад. барои ҳамин аз ҳисобе ки занкалон нашавад, ҳатто агар худашам нахоҳад, ҳамин золимиашро мекунад, ба хотире ки ҳамин алои чашми занашро гирад. ва дигар тарсшон ин аст ки агар ман сахтгирӣ накунам, ин зан аз худ меравад. яъне агар ман сахтгирӣ накунам, ин метавонад пулкор кунад. вақте ки зан пул ба даст шуд, дига шавҳарро писанд намекунад, роҳат мегузорад, меравад, бо ягон марди дигар муносибат мекунад. яъне ки зане ки пул ба даст шуд, пас зани хуб нест. барои ҳамин ман бояд инро сахт гирам, бояд ин таҳти назорату таҳти контроли ман бошад. ва сеюм, ҳатман ин гапи мардум, мо хеле як ҷомеа ҳастем ки аз гапи мардум бисёр вобастаем. ҳамеша фикр мекунем ки агар ман ин корро кунам, ба мардум чӣ меган, ман агар хеле рафтор кунам, мардум чӣ меган. аз ҳамин ҳисоб дар бисёр оилаҳо ҳамин абиюз, мегӯем ки золимӣ, ҳамин чизҳо ба хотири гапи мардум аст. бо ин ки мисол баъзан вақт хуштуманҳо дасти худашонро албатта ки мегузоранд, меган зани ту ин хе кард, зани ту он хе кард, ва ин аз гапи мардум ки вобаста бошад, ин мард габрав ки бошад, ҳамин хел гапи модару гапи апаву хоҳару хештабору ҳақ ҳамсояро гирифта дар сари зани худаш метавонад золимӣ кунад. барои ҳамин бонуи азиз, агар шумо дар ҳамчунин муносибатҳо қарор доред, шумо бояд ки психологияи мардро хубтар биомӯзед ва фаҳмед ки бо мардо чӣ гуна рафтор кардан дар кор ки муносибатҳои гарму самимӣ шаванд. барои ҳамин ман шуморо даъват мекунам ба клуби занонаи ман, ки дар он ҷо шумо метавонед ёд гиред муносибат сохтан, муносибати солим сохтан бо мардатон, психологияи мард, дар куҷо чӣ хел гап задан, инҳо ҳамашро метавонед дар он ҷо шумо биомӯзед. барои маълумоти бештар ба силкҳое ки дар зери ин видео аст, метавонед дар WhatsApp ё ки Telegram нависед. ман ҳамаи маълумотҳоро мефиристам. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.